Салом алайкум, бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшӣ мебошад, ки иншааллоҳ ба шумо маъқул мешавад. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост, пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар Ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯши мо Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2013, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка П6 автомат, дар инҷо соҳиби мошин аст. Corolla 3 дар ҳолати хуб аст, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. Харидори аниқ занг занед, нархша камтар арзон мекунем. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 115 0 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 779 0 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 919 50 00 54. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Дуюм мошини фурӯши мо ВАЗ 2114 мебошад, ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка П6 механика, дар инҷо соҳиби мошин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор инжектора, муомила ҳам дорад. Мошин беҳтарин, короче. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 18 0 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 122 0 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 005 11 55 48. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Сеюм мошини фурӯши мо Мерседес Бензе бошад, ки соли бароришаш 1996, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка П6 механика, дар инҷо соҳиби мошин аст. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, як сола ҳуҷҷат дорад, чор баллон нав, ходовой нав, гази Евро 4 дорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 45 0 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 305 0 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 920 28 63. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Чорум мошини фурӯши мо BMW 5 Series мебошад, ки соли бароришаш 2000, объёми мотор 2.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка П6 автомат, дар инҷо соҳиби мошин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад. Харидори аниқ бошед, занг занед. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 49 0 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 332 0 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 968 00 88. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Панҷум мошини фурӯши мо Хундай Соната мебошад, ки соли бароришаш 2011, объёми мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка П6 автомат, дар инҷо соҳиби мошин аст. Срочно мошини фурӯшӣ, мошин созай, ҳама ҷош садай, бефоида занг назанед, агар харидор бошед, баъд занг занед. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 88 0 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 596 0 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 008 80 08 15. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Шашум мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад, ки соли бароришаш 1996, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка П6 механика, дар инҷо соҳиби мошин аст. Срочно фурӯхта мешавад. Айбош мотор калсават кардан дар кора, боз арзон ҳам мешавад. Мотор 1.6 простой. Қарор дорад ин мошин дар Бобоҷон Ғафуров. Нархи мошин 22 0 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 149 0 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 927 99 03 02. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Ҳафтум мошини фурӯши мо Мерседес Бенз Е класс мебошад, ки соли бароришаш 2003, объёми мотор 3.2, сӯзишвориш бензин, коробка П6 автомат, дар инҷо соҳиби мошин аст. Срочно як сола ҳуҷҷат дорад. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, на панава, ягон ҷои задагӣ, харошидагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 75 0 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 508 0 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 948 03 03 03. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Ҳаштум мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад, ки соли бароришаш 1992, объём мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст: срочно мошини фурӯшӣ. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бекамбудияй, варианти алишам ҳастай. Қарор дорад ин мошин дар Ёвон. Нархи мошин 21 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 142 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос: 7 12 19 92. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.